Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Як хоҳиш дорам аз тамоми тоҷиконе, ки дар шаҳрҳои Россия кору фаъолият мекунанд. Илтимос, вақте ки такси заказ мекунен, бинен, водитело тоҷикои худмон боша, интихоб кунен тоҷикои худмона, дастгирӣ кунен таксиронои тоҷики худмона. Ҳавоёрам бародарои худмонанд, пешравӣ ва ё пешравии худмона, иншаалло. Хоб, барое ки ман чандин нафар бародаро қати аллакай ба телефон суҳбат кардам, такси кор мекунанд, мегӯянд, отказ бисёр шудестай. Вақте мебинам, водитель тоҷикай, отказ мекунанд, кор сустай, мега. Дастгирии тоҷики худмон, иншаалло, дастгирии пешравии миллати худмона. Ба ҳамин хотир бетараф набошем. Баъд аз ин як хоҳиши дига: илтимос, ба провокатсия дода нашавем, дар ҳар ҷо ҳар хел гапи ноҷо гап назанем, зеро як гапи ноҷои шумо метавонад ба зидди худтон истифода баранд ва худтонда проблема кунанд. Дар ҳамун видеоро ҳам, вақте ки комментария менависонен, эҳтиёт кунен, нигоҳ кунен, ягон комментарий беҷо нанависонен, ки чандин бародар аллакай дастгир.